салому алейкум дӯстон, ин канали Таҷ медитсина мебошад ва мо тасмим гирифтем оиди дил ба шумо маълумот пешниҳод намоем. хотиррасон менамоем ки лайк мондан ва подписка карданро фаромӯш накунед, зеро видеои зерин барои лайки шумо сазовор аст. бо диққат бошед, рафтем. дил узви мушакини дарунковок буда дар ковокии қафаси сина ҷойгир шудааст. дили инсон чорхонага буда аз ду даҳлез рост ва чап ва ду медача росту чап иборат мебошад. хун дар одами солим доимо ба як самт ҳаракат мекунад, яъне ки аз даҳлезҳо ба медачаҳо мегузарад ва аз медачаҳо ба системаи рагҳо партофта мешавад. дар байни даҳлезчаи рост ва медачаи рост сурохии рости даҳлезчаю медача ҷой дорад, ки дар он ҷой клапани сетабақа мавҷуд мебошад. дар байни даҳлезчаи чап ва медачаи чап сурохии чапи даҳлезчаву медача ҷой дорад, ки дар он ҷой клапани дутабақа ё худ митралӣ мавҷуд мебошад. инчунин дар саршавии аорта ва шараёни шуш низ клапанҳо мавҷуд мебошанд, ки онҳо сетабақа буда клапанҳои ҳилолшакл ном гирифтаанд. дили инсон кашиш хӯрда фишореро ба миён меорад, ки қобилияти ба 9 метр дурӣ партофтани хунро дорад. дар системаи гардиши хуни калонсолон тақрибан 4,5 литр хун давр мезанад. дили инсон ба ҳисоби миёна 250-300 грамм вазн дорад, аммо то 2000 литр хунро дар як шабона рӯз дар системаи гардиши хун ба ҳаракат медарорад. ташаккур ки то ба охир тамошо кардед. бори дигар хотиррасон менамоем ки лайк мондан ва подписка карданро фаромӯш накунед. солиму осуда бошед. хайр.